салом ба роғибони футболи тоҷик. Нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. баъди марҳилаи танаффуси тобистона дастаҳои Лигаи Якум дигарбора ба майдони рақобатҳо баргаштанд ва ҳанӯз дар даври аввал муборизаҳои беамон миёни онҳо мушоҳида карда шуд. рақобати дастаҳои душанбе ва саразми панҷакент аз аввалин рақобате буд ки дар даври 16-ум баргузор гардид. саразми панҷакент мисле ки мавсими бебарори худро паси сар мекунад. дар бозии муқобили душанбе тими мазкур қариб ки шонс надошт ва фурсатҳои хатарнок дар назди дарвозаи ҳариф хеле кам ба назар мерасид. бозингарони душанбе бошад дар муқобили саразм ҳам аз рӯи оморҳо бартарии комил доштанд ва ҳам аз ҳисоби ташкил кардани фурсатҳои хатарнок хеле фаъол буданд. ин буд ки дар ниҳоят футболбозони дастаи душанбе ба задани 4 гол даст ёфтанд ва ба сифати голи шармшикан тими сараз ба задани 1 гол муяссар гардид. бозии ҷолиби дигар миёни тимҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва Сомони Данғара буд. аслан ин рақобатро шомили бозиҳои марказии даври 16-ум карда будем, чун Сомони Данғара воқеан яке аз тимҳои пурқуввати Лигаи Якум ба ҳисоб меравад. он ангезае ки мавсими гузашта доштанд имсол ба назар намерасад, вале бозиҳои арзандаи ин тим воқеан чашми дастаҳои дигари Лигаи Якумро тарсон кардааст. бозӣ дар асл баробар сурат мегирифт. ҳар дуи тимҳо дар хати дифоъ рақобати пурқувват нишон медоданд ва дар хати ҳамла низ фурсатҳои ҳар ду тараф бад набуд, аммо мухлисон шоҳиди голҳои ками андаркам шуданд. ҳисоб чанд шуду ки ғалаба кард, ҳамкоронамон нақл мекунанд. рақобатҳои даври 13-уми Лигаи Якуми Тоҷикистон оид ба футбол идома доранд ва маҳз дар доираи ҳамин давр яке аз бозиҳои марказӣ ин миёни дастаҳои Парвоз ва Сомон баргузор шуд. садрнишини ҷадвали мусобиқа дастаи ишғолкунандаи зинаи панҷумро дар варзишгоҳи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд қабул намуд. ҳар ду даста тавонистанд баҳри мухлисон бозии ҷолибу диданиро нишон диҳанд. дар як вазъият бозигари дастаи Парвоз Рӯзи Муҳаммад Абдурахмонов имконияти хуб дошт ки ҳисобро боз кунад, вале тири дарвоза дастаи Сомонро аз гол эмин нигоҳ дошт. дар идома низ дастаҳо тавонистанд фурсатҳои хатарнок эҷод кунанд, вале онҳо самаранок истифода нашуданду дар қисми якум мо шоҳиди гол нашудем. қисми дуюми вохӯрӣ бо фаъолии соҳибони майдон оғоз ёфт ва ҳамин буд ки дар дақиқаи 53-юм Муҳсин Рустамзода паси Ҷаҳонгир Алиевро самаранок истифода карда ҳисоби бозиро кушод ва дастаи Парвозро ба пеш баровард. ин гол боис бар он шуд ки сабзпӯшҳо фаъолтар шаванду таваҷҷӯҳи худро бештар ба самти ҳуҷум равона намоянд. шоҳатам Аҳмадисоев имконияти беҳтарин дошт то бо сар тӯбро ба кунҷи рости дарвоза равон намояд, аммо маҳорати хуби инфиродии дарвозабони мизбонон онҳоро аз гол наҷот дод. бозингарони дастаи Сомон хеле талоши зиёд карданд то ҳисоби бозиро баробар кунанд, вале дар ин рақобат ба қавле бахт барои онҳо нахандид ва аз сафар ноком баргаштанд. дастаи Парвоз бо ин ғалаба мавқеи худро дар садри ҷадвали мусобиқа мустаҳкамтар кард.
дастаи Сомон бошад дар зинаи панҷуми ҷадвали мусобиқа боқӣ мемонад. бозии аз ҳама серголи дигар дар даври 16-ум миёни тимҳои моҳири ёвон ва саройкамари панҷ сурат гирифт. ҳарчанд дастаи саройкамар дар ҷоми тоҷикистон бозиҳои арзанда дошту баъдан ба коми баҳсҳои калон гирифтор шуду аз ин мусобиқа рафт, вале дар даври 16-уми лигаи якум ҳам мисле ки корҳояш барор нагирифт. дар бозии муқобили моҳир тими мазкур бадтарин бозии худро дар мавсими имсола сипарӣ кард ва бо ҳисоби ҳангуфт аз тими моҳири ёвон шикаст хӯрд. ин шикаст хӯрдан чӣ гуна шуду чаро бозингарони саройкамар дар муқобили моҳир истодагарии хуб кардан натавонистанд, боз ҳам ҳамкоронамон бароятон қисса хоҳанд кард. пас аз танаффуси тобистона бозиҳои лигаи якуми кишвар шурӯъ гардиданд ва бояд гуфт ки дар ин равзанаи трансферӣ тамоми бошгоҳҳои лигаи якум ба ҳайаташон бозигарони навро ҷалб намуданду дастаашонро пурқувват карданд. дар доираи даври 13-ум дастаҳои моҳир ва саройкамар бозии худро дар майдони хонагии дастаи моҳир баргузор намуданд. аз сабабе ки дастаи меҳмон дар мусобиқаи ҷоми тоҷикистон ширкат дошту то ба даври чорякниҳои онро хат гирифт ва дар он давр бозӣ ҳам кард, барои омода гардидан ба ин бозӣ ба шогирдони Аловиддин Мавлонов вақти хеле кам боқӣ монд. аз ин хотир дастаи моҳир тавонист бозии беҳтар нишон дода ба пирӯзӣ ноил шавад. нахустин шуда соҳибони майдон тавонистанд ба задани гол даст ёбанд. Аҳлиёр Ғафурзода, бозигаре ки дар ҳамин равзанаи гузаришӣ ба ҳайати дастаи ноҳияи ёвон ҳамроҳ шуд, дар дақиқаи даҳуми майдондорӣ тӯбро мехост ба дохили ҷаримагоҳ ба ҳамдастааш ирсол кунад, вале он бо расиш ба пои дифоъгари меҳмонон Парвиз Бухориев вориди дарвоза шуд. голи дастаи моҳирро ҳамчун хубгол ба хат гирифтанд. дар дақиқаи 31-уми бозӣ соҳибони майдон аз иштибоҳи дифоъгарони дастаи саройкамар истифода карданду Авазбек Қамчинов голи дуюми дастаи моҳирро ба самар расонида ҳисобро 2-0 кард. бо гузораи 8 дақиқа бозингари ҷадиди дастаи моҳир Анушервон Мирзозода голи сеюми мизбононро ба ҳадаф расонида фарқи тӯбҳоро боз ҳам бештар кард. дар охири қисми якум меҳмонон каме фаъолтар шуданду тавонистанд фақат ба як голи дастаи моҳир ҷавоб гардонанд. дарвозабони дастаи моҳир ба иштибоҳ роҳ дода бозингари дастаи меҳмонро аз поя афтонид. ин ҳолат боис бар он шуд ки довар ба дарвозаи соҳибони майдон пеналти таъин кунад. зарбаи ҷаримавиро Ҳусейн Яъқубов иҷро намуда дар дақиқаи дуюме илова намудаи довар ба қисмати аввали рақобат ҳисоби бозиро 3-1 кард. нимаи аввали бозӣ бо ҳамин натиҷа ба анҷом расид. дар қисми дуюми дидор низ бозингарони дастаи моҳир фаъолии худро идома доданду шумораи голҳояшонро бештар намуданд. дар дақиқаи 60-уми бозӣ Ҳоҷи Акбар Холмуродов паси анҷом додаи Ҳороншоҳ Қаҳоровро хуб истифода карда бо дарвозабон 1-1 баромад ва тӯбро аз болои сари дарвозабон гузаронида ҳисобро 4-1 кард. дар охири бозӣ низ соҳибони майдон як маротибаи дигар ба задани гол даст ёфтанд. Садриддин Улаев дар дақиқаи 83 ба натиҷаи бозӣ нуқта гузошта голи панҷуми мизбононро ба ҳадаф расонид.
бо ҳисоби 5-1 рақобати дастаҳои моҳир ва сарои камар ба анҷом расид ва ин натиҷа ба мавқеи дастаҳо дар ҷадвал таъсир намерасонад. дастаи моҳир мавқеи худро дар зинаи дуюм мустаҳкам карду дастаи сарои камар бошад дар мавқеи шашуми ҷадвали мусобиқа боқӣ монд. яке аз бозиҳои ҷолиби дигар дар даври 16-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ин рақобати дастаҳои сардори шаҳри турсунзода ва сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ буд. бояд бигӯем ки имсол дастаи сардор яке аз мавсимҳои пурбарори худро паси сар мекунад ва дар ин рақобат низ тавонист ки бар муқобили сарҳадчӣ якбора 3 гол зананд ва ба 3 голи ин даста футболбозони дастаи сарҳадчӣ ба ҳадди 1 гол ҳам ҷавоб гардонида натонистанд. ва хушбахтона имрӯз дар студияи мо сармураббии дастаи сардори шаҳри турсунзода муаллим муҳаммадҷон ҳабибуллоев қарор доранд ва муваффақиятҳои дастаи сардорро дар мавсими имсола маҳз аз забони худи муаллим мефаҳмем. хуб, чӣ гуна ки мо медонем соли гузашта дастаи сардор ҳарчанд ки бозиҳои хуб нишон медод дар мавсими аввалини худ, вале дар охир мо дидем ки дастаи сардор дар миёнаҳои ҷадвал қарор гирифт. вале имсол мебинем ки дастаи сардори шаҳри турсунзода дар қатори дастаи парвоз ва дастаи моҳир яке аз дастаҳои муддаӣ барои фатҳи қуллаи лигаи якум ба ҳисоб меравад. хуб, ин ҳам баъди ба курсии сармураббигӣ омадани шумо иттифоқ афтод ва чандин ҳамон трансферҳое ки дар ду равзанаи трансферӣ дастаи мазкур анҷом дод. хуб, мавсими имсола чӣ гуна рафта истодааст рақобатҳои дастаи сардор? чӣ гуна ки мо медонем дар он бозиҳое ки шумо паси сар кардед дар 8 ғалаба 2 мусовӣ доред ва 3 маротиба дар аввали мавсим ба шикаст мувоҷеҳ гарда будед. хуб, чӣ гуна рафта истодааст? шумо оё боварӣ доред ки дастаи сардор дар қатори парвозу моҳир метавонад ки яке аз муддаҳои асосӣ барои ба даст овардани роҳхати лигаи олӣ дар мавсими имсола бошад? албатта дуруст қайд кардед. дар қисмати аввали чемпионат ки мо дина ин бозӣ бо сарҳадчӣ анҷом ёфт, мо дар зинаи сеюм қисмати аввалро анҷом додем ва албатта тағйироту хеле зиёд аст дар ҳайати даста нисбат ба соли мавсими гузашта. хеле медонем дар ҳайати даста қариб беш аз 7 бозингари нав ба ҳайати даста даъват шуд. баъдан дар танаффусе ки дар байни қисмати якум ва аввал буд, мо бо 4 бозингари дигар ҳам даъват кардем. кадом бозингарро шумо даъват кардед дар равзанае ки навакак акнун анҷом? бале, дарвозабон Қурбон Маҳмад Шараф, баъдан бозингари хатти дифои Ҳулбук Ҳайдар Саторов, фарзанди ман ки хеле солҳо дар дастаи Истиқлол бозӣ мекард дар Лигаи Таъдас, баъдан 2 сол ки дар давлати Россия буд, Рамазон Ҳабиблоев даъват шуд. сардори дастаи Шодмон Сорбон Ғиёсов, 4 бозингар даъват шуданд. албатта ин 4 бозингар дина дар бозӣ муқобили сарҳадчӣ бозӣ карданд ва ман дар бораи бозии аминро гуфтанам ки қисмати аввали бозӣ албатта хеле бартарии калон доштем. мо на фақат аз рӯи натиҷа, аз рӯи бозӣ ҳам, аз рӯи ҳолатҳои голзанӣ ҳам хеле зиёд буд, лекин фақат қисмати аввал 2-0 анҷом ёфт ва дар қисмати дуюми бозӣ бошад фикр мекунам ки сарҳадчӣ ҳамон хатое ки дар қисмати аввал буд ислоҳ кардан ва тағйиротҳо ҳам овардан ва бозӣ як баробар буд, лекин мо тавонистем ки голи сеюмро ҳам ба дарвозаи сарҳадчӣ занем. хуб, шумо ҳамчун сармураббии дастаи сардор марҳилаи аввали мавсими имсолро чӣ гуна баҳо медиҳед? масалан, дастаи сардор дар марҳилаи аввал ҳарчанд ки ба муваффақиятҳои зиёд рӯбарӯ шуд, махсусан ғалаба бар дастаи рақами 1 парвози фурудгоҳи хуҷанд буд ва баъдан ҳамин гуна муваффақиятҳо паси сар мешуд, вале дар охир мо дидем ки дар ҳамон оморҳои дастаи сардор 3 мағлубият ҳам ба қайд гирифта шуд. умуман дар умум шумо ҳамчун сармураббӣ аз марҳилаи аввал, аз фаъолияти бачаҳои худ дар марҳилаи аввал шумо розӣ ҳастед? бале, албатта мо марҳилаи аввалро дар ҷои сеюм анҷом додем ва пеш аз ҳама барои сармураббӣ ин натиҷаи бозӣ аст. гарчанде ки бозиҳои хубам чиқдре ки шумо гуфтед, бозӣ бо дастаи Парвоз беҳтарин бозии мо дар ҳамин мавсим буд. чиқдре ки дар соли гузашта мо аз дастаи Парвоз чи дар сафар, чи дар майдони хуб мағлуб шуда будем. бале, ва дар мавсими гузашта умуман даста қисмати аввали чемпионатро дар ҷои 9 мо тамом кардем ва албатта имрӯз аз рӯи ҳамин зинаи чемпионат мебинем ки фарқияти хеле калон аст. мо имрӯз дар ҷои сеюм рафта истодаем
ва албатта дар бозии оянда ҳам дар қисмати дими чемпионат ҳам кӯшиш мекунем ки барои лигаи олӣ баромадан барои рохат гирифтан мубориза барем. амихел вазифа ҳаст, вазифаи дақиқи бояд шумо имсол ба лигаи олӣ бароед? умуман чунин вазифа нест аз тарафи роҳбарият, лекин ман ҳамчун сармураббӣ ки имрӯз дар ҳайати даста бозӣ мекунам ва бозигароне ки мо имрӯз дорем, мо метавонем ки як рохатро ба аз они худ кунем. хуб, бозии ояндаи шумо дар даври 14 муқобили яке аз дастаҳои пурқуввати чемпионат моҳири ёғон аст. моҳири ёғон дастаи сарои камарро дар даври 13 торумор кард бо ҳисоби 5-1. хуб, моҳир яке аз дастаҳое аст ки имсол воқеан ҳарифони худро метарсонад. ҳамин тарс дар бозии оянда дар қалби шумо ҳаст ё не муқобили моҳир? оё шумо бовар доред ки ин дастаро шикаст дода метавонед? албатта ҳама вақт мо барои ба майдон баромадан барои ғалаба мебароем. умуман ҳариф кадом дастае набошад, мо кӯшиш мекунем ки се холро ба даст биёрем. аз мавсими гузашта мо дар сафар дар дастаи моҳир дар сафар 0-0 бозӣ карда будем. мусовӣ шуда буд. бале, бозӣ хубам нишон додем. ман фикр мекунам ки дастаи мо метавонад муқобили моҳир як бозии хуб, як натиҷаи хубам гирем. хуб, дастаи парвоз шумо умуман як дастае ҳаст, дастаи сардор ки дар мавқеи сеюм қарор дорад дар сегонаи аввал. маҳз ҳамин се даста имконияти беҳтарин дорам барои рохати лигаи олиро ба даст овардан. хуб, дар муқобили онҳо то охири мавсим шумо чӣ интизор ҳастед? оё метавонед ки аз онҳо гузар кунед, чунки фосилаи имтиёзҳо ҳам андаке ба қавле зиёдтар аст. шумо боварӣ доред ки масалан маҳз шумо ба даст меоред ҳамин рохатро? умуман ҳоло гуфтан хеле мушкил аст барое ки барои рохат гирифтан дастаи моҳирам яке аз дастаҳои беҳтарини чемпионати лигаи аввал мебошад. баъдан ман гуфтанам ки дастаи сомонам, дастаи душанбеам ҳарифоне аст ки кадом ҳарифе набошад муқобили ин дастаҳо бигем як хеле натиҷаи хуб гирифтан мушкил аст. барои фикр мекунам барои қаҳрамон гаштан дастаи парвозам моҳирам холҳоам аз даст медиҳанд дар қисмати дуюми чемпионат. як шумо умед доред ки ҳамин гуна мешавад? албатта. хуб, ба ҳар ҳол дӯстони азиз, дастаи сардори шаҳри Турсунзода чӣ гуна ки гуфтем дар даври 13 бар муқобили Сарҳачӣ бо ҳисоби 3-0 ғалаба кард ва феълан бо 26 имтиёз дар мавқеи сеюми ҷадвали мусобиқа қарор дорад. изҳори ташаккурӣ мекунем аз сармураббии дастаи сардор муаллим Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ки таклифи моро пазируфтанд ва оиди фаъолияти дастаи сардор андаке ба мо рӯшанӣ андохтанд. хуш омадед ва дӯстони азиз, барномаи фатҳро идома медиҳем. акнун як бори дигар ба натиҷаи рақобатҳои даври 13 чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум назар меандозем. хуб, чӣ гуна ки гуфтем, дастаи душанбе дар майдони худ дастаи Саразро бо ҳисоби 4-1 шикаст дод ва маҳзчо бошад дар майдони худ дастаи Ваҳдатро қабул кард ва бозӣ мусовӣ 3-3 хотима ёфт. дастаи Парвозро гуфтем ки дастаи Сомонро тавонист ки бо ҳисоби 1-0 шикаст бидиҳад ва норак бошад дар майдони худ бо дастаи Рангон бидуни гол ва бозиро мусовӣ карданд. шодмон бошад дар майдони худ дастаи Исфараро бо ҳисоби 4-2 шикаст дод ва чӣ гуна ки ёдовар шудем, дастаи Сарҳачӣ дар майдони худ аз дастаи Сардор бо ҳисоби 3-0 мувоҷиҳи шикаст гардид. дастаи Моҳир чӣ гуна ки гуфтем, дастаи Сарои Камарро дар майдони худ бо ҳисоби 5-1 торумор кард. акнун назар андозед ба ҷадвали умумии мусобиқаи лигаи якум. хуб, дастаи Парвоз бо 33 имтиёз дар мавқеи аввали ҷадвали мусобиқа қарор дорад ва дастаи Моҳирам бо шикаст додани дастаи Сарои Камар шумораи имтиёзҳояшро ба 31 расонид ва мавқеи дуюми ҷадвали мусобиқаро моли худ кард. дастаи Сардор бошад бо 26 имтиёз дар мавқеи сеюм устувор боқӣ мондааст ва ҳарифи ҷадвалии ӯ дастаи Душанбе бошад, 26 имтиёз дорад ва таносуби имтиёзҳову холҳои дигар ин дастаро ба мавқеи чорум фаровардааст. хуб, дар таҳхонаи ҷадвал бошад дастаи Сараз бо 6 имтиёз ва дастаи Ваҳдат ҳам бо 6 имтиёз қарор доранд. бозии оянда даври 14 чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл сурат мегиранд. дастаи Ваҳдат дар майдони худ дастаи Сарои Камари 5-ро интизор аст ва Моҳири Ёвон бошад дастаи Сардорро дар майдони худ қабул мекунад ва ин рақобат яке аз рақобатҳои марказии даври 14 чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба ҳисоб меравад. ва дастаи Сарҳачӣ бошад як бозии андак заиф, яъне ки бозии осонтар барои худ дар майдони худ дорад ва ин ҳам муқобили дастаи Исфараи шаҳри Исфара мебошад.
شادمان ایثار باشد در میدان خود دسته رنگان را قبول میکند و باید بگیم که این رقابت نیز که از بازی‌های مرکزی دور 14م به حساب می‌رود. دسته نورک اکنون بازی مشکل دارد، این هم باشد مقابل دسته سامان دنغره است و دسته پرواز فرودگاه بین‌المللی خوجند باشد در میدان خود دسته سرز را قبول میکند و امیدوار هستیم که دسته سرز در مقابل پرواز ایستادگی خوب کردن میتواند، چون آنها موسم گذشته این کار را میتوانستند. خب دسته دوشنبه باشد در میدان خود دسته مسچار را انتظار است. این نشر نوبتی برنامه فت بود که اون رو من فردوس خورسند برایتان شرح و توضیح دادم. تا نشر نوبتی پیروز و پاینده باشید.